ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳои имрӯзаам сар мешаванд аз 25 000 сомонӣ. агар шумо дар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, марама сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. рақамҳои барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp имо Telegram пайваст дорад. хоб дар имза навор аст хона аз 25 000 сомонӣ аст, 70 000 сомонӣ аст, 200 000 сомонӣ аст, 500 000 сомонӣ аст. опшни нархҳои 110 200 300 ҳар хел нархҳо. хонаҳои фурӯшӣ аст аз Сиратура Душанбе, шаҳри Кӯлов, Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода, Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Боғтар ва дигар тарафҳо. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира ки бо нархҳои арзон мо аз фурӯшондаҳо рӯй кардан мо қабул кардем ва пешкашдо мекунем. ва курси имрӯза бошад 119 сомонӣ аст. мо бошад навори имзара сар мекунем, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва замин ва квартираи фурӯшӣ марамад рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ аст ки бо временкаш қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Даштак. дӯстони азиз, ноҳияи Данғара, деҳаи Даштак. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, дӯстони азиз, ки якта аловхона, якта оғул амихи временка хонача кади кадагай гирди вара. дӯстони азиз, полни ход маҳкамае. алишам мешавад, дӯстони азиз, ба ягон мошин бошам, мегар алиш мекунем, я оғул, я аловхона, я хонача. дӯстони азиз, опшн хеле временка дорад. нархаш мегар, дӯстони азиз, 70 000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад. агар мошин бошам, мегар алишам мекунем. хоб прамои рақамҳои вавилони соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорад. нархаш 70 муомила дорад. гидванашта одамо зиндагӣ доранд. хоб ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо нами рақамҳода занг занед, дар WhatsApp шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда мекунанд. агар шумо дар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад, марама дар рақамҳои дар аввали видео аст, рақамҳода рӯй кунед, мо реклама мемонем. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа. дӯстони азиз, ноҳияи Ваш, яъне ки районашда, райони Вашда қарор дорад. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кадагӣ аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. як калидори калон, як кухни, як баня, якта ҳоҷатхона ва инчунин мегӯяд канализатсияам дорад. гирди хона маҳкам, хонаҳо ремонт доранд, обсоичам аст. дӯстони азиз, дастросшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшон ва рақамҳои WhatsApp шуда, кадоми шумо ки мехаред, ягон савол дошта бошед, марама занг занед. хона дар райони Вахшда, яъне ки ҳамин лаби насаки ҳамин районашда, лаби роҳуда. ягон саволтон бошад, оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. агар шумо хонахар, заминхар, квартирахар ки бошед, дар комментария мо нависед, ки аз куҷо ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайкора фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбешта, ҷамъати Ифтихор, деҳаи ПМК. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, боз хонаи коробка ва дарахтони мевадиҳанда ва дигар чизо дӯстони азиз дорад. 7 сотиқ замин, 4 хона бо дигар чизо дорад. дӯстони азиз, хона чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, обсвет. дӯстони азиз, нархаш мегӯяд 350 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад ва хона ремонт дорад. бо инчунин дегдохона, анҷомхона, оғул ҳама чи ҳастанд. нархи хона 350 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. хоб прамои рақамҳои соҳибшон, рақамҳои 50 ва рақамҳои WhatsApp шуда, кадоми шумо ки аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, ҳамин маълумоте ки мо гуфтем, агар дар кортон бошад, марама занг занед, срочна бо муомила мешавад. дӯстони азиз, марама тамос гирем. ва шахсоне ки тамошо доранд, ягон рафиқшон, ягон шиносон, агар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, дӯстони азиз, марама рӯй кунед. дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram пайваст дорем, мо реклама мемонем. 885 1225 WhatsApp имо марамат чӣ рекламашо рӯй кунем. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Каромат, пеши мактабда.
8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки замини ҳамвор дӯстони азиз ки обсвет мега дорад. ноҳияи Дангра деҳаи Каромат дӯстони азиз пеши мактаб обсвет мега дорад дӯстони азиз, яъне ки алишам ба мошин мешавад. нархаш дӯстони азиз 25000 сомонӣ аст. бу каунтари дигар мекард муомила мекунем. ягон мошинам боша мекард маромат пешкаш кард алиш мекунем ва дӯстони азиз инчунин ҳуҷҷатам мега дорад. обсвет мега дорад. назди мактаб гирдашда одамо зиндагӣ доранд. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 90, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp дӯстони азиз дорад. хоб кадоми шумо ки аз ноҳияи Дангра деҳаи Каромат ки лозим боша замин дӯстони азиз маромат занг занем, маълумотои пурраша аз рақамҳо гирем. ба хотири меҳнатҳо дӯстони азиз лайкҳоро фаромӯш намекунем, мегзорем ва кадом метавонед ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен маромат рӯй кунем, реклама мемонем. лайкҳоро занем ва наворро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз, ҷамоати деҳоти Арбобӣ, заминои пушти мактаб 150 метр. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагад дӯстони азиз ки хонаҳои баландака тагш падвал, ошхона баняк, кухни дӯстони азиз ва хонаҳо хай ремонт кардагӣ аст. барои зиндагӣ мешавад. як тагхонаи калон дорад дӯстони азиз ва 6 сотиқи дигар замин гирди хонаш маҳкам. адел дӯстони азиз хонаи зимистона дорад, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, оғул ва дигар чизо дорад. нархи хона 255,000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомилаи хубам мегӯяд мешавад ва рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия WhatsApp доранд дӯстони азиз. метавонед ки дар рақамҳои Россияшон занг занед, срочнаи хона ремонт кардагӣ 255,000 сомон аст. шаҳри Ваҳдат деҳаи Арбобӣ пеши мактаб дар пушти мактаб. хоб ягон саволои иловагӣ боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан шумо дар рақамҳошон занг занед ё дар WhatsAppшон нависед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва дӯстони азиз агар ки боз такрорам шава, агар шумо дам ягон хонаи фурӯшӣ, ягон квартира, ягон замин, ягон мошин чизе ки барои реклама кардан боша маромат рӯй кунед, реклама мемонем. лайкҳоро занед, наворро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки дӯстони азиз, шаҳраки Шарора, участкаи деҳоти Ҷарак. ҳамин хел маълумот нависед, обшим дар Шарораи деҳаи Ҷарак. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баняк, кухни дорад. хоб дӯстон аз сентри Ҳисор мега, ай ҳамин сентри асосӣ мега то хонаро мега тақрибан 25 километр мега то хона дӯстони азиз, то Корвона мега мақсад ки 11-12 километр мега роҳ аст, яъне ки то Корвона. хоб хайм хеле маълумотҳо нависидан дӯстони азиз, якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда гирди хона маҳкам, ҳавлии кушод, нархаш мега 210,000 сомонӣ аст. муомила дорад, хонаҳо хай ремонт доранд. 210,000 сомон аст. муомила савдош мега дар назди хона. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан маромат занг занед, маълумотшо гиред, чанд қадр ки мо тонистем ба шумо фаҳмудем, боқӣ монда маълумотша мегирем. ва кадоме ки хона мехарад, замин мехарад, квартира мехарад, дар комментари мо нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар ягон таи шумо реклама дошта бошед, маромат рақамҳои барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp, имон, Telegram маромат рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансурда. 1 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагад дӯстони азиз ки кухни, ҳаммом мега хона даст дар дурун шаҳр ва документош мега 100%, обсвет мега дорад. гуҷаи Шомансурда нагуфтиям, дӯстони азиз ҳавличаш майда. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, дудар хона, кухни, ҳаммом, ҳавличаш майда, документош мега 100, обсвет дорад, гирдванаш маҳкам. нархаш 195,000 сомонӣ аст. мега соҳибшон бу мега муомила мекунем, срочна сум накураем. 195,000 сомон аст. муомила ва савдош дар назди хона. хоб рақамҳои мегафони соҳибшон, рақамҳои WhatsAppшон, кадоми шумо ки маъқуле, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаш фаҳмидан маромат занг занед, маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин навори моро дар WhatsAppтон, имотон, Telegramтон, TikToктон, дар кадом сайтҳое ки доред, агар тонед ҳамира падилсаш кунед, ё ки дар ягон рафиқиётон ки кадоме ки хонахар бошад ва ягон шуносатон, агар ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошад ё ки мошин, ягон чиз дигар, маромат рӯй кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз, ноҳияи Сино. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 39 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баняк, кухни дӯстони азиз дорад. ноҳияи Сино, райони Синода. хоб дар дуни хона дӯстони азиз, обсвет, термис, интернет мегӯяд пайваст аст, домашний телефон ва
пешаш мегӯяд пеши дом мегӯяд площадка ҳам аст. Домои намедонад советӣ ки чанд ошуна астай хутон аниқ мекунем. Нархи квартира мегӯяд 320,000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибаш бо мегӯяд муомила мекунем срочная. Духонага дӯстон азиз дар якум ошуна 39 квадрат 320,000 сомон аст муомила дорад. Домош мегӯяд ду ошуна аст дӯстон азиз бо хай маълумотои пурраашам мегирем. Рақамҳои соҳибшон аст, рақамҳои тисер, рақамҳои ватсапшон, бештар маълумотои пурра аз рақамҳо. Фаромӯш намекунем лайкотон мезанед дӯстон азиз ва навори моро дар дигар сайтотон подписаш мекунем ва наворро то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст духонагаи қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қорғонтепа, рӯпарои Даврӯзаи Ламанос дӯстон азиз, яъне ки наздикии Ҳоҷи Шариф ва пеши Даврӯзаи Ламанос. дӯстон азиз духонага квартира аст ки дар даҳум ошуна қарор дорад 48 квадрати метре. бо ремонтҳои замонавии таъмин аст, термис, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, калидор ва ремонтҳои беҳтарин. Агар хато накунам ба фикр кунам доми нави аст, пеши Ламанос ҳавое аст, бо хахтон маълумотша мегирен. Нархи квартира 330,000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдои хубам мешавад. Парамои рақамҳои мегафони соҳибшон дӯстон азиз, ягон савол ягон маълумоти иловагӣ бошад, марама занг занед 30 бо муомила мешавад марама. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст срочная қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон дӯстон азиз, рӯпарои чойхонада. яъне ки Регада Турсунзода, 4 микрорайон рӯпарои чойхона. Якхонага квартира дӯстон азиз ки дар дуюм ошуна қарор дорад 44 квадрати метре. Проекти духонага дӯстон азиз, наздикиш дар мегӯяд мактаб, боғчаи кӯдакона дӯстон азиз ҳама чӣ вуҷуд дорад. Ремонтшам хай суда аст. Нархи квартира 185,000 сомонӣ аст дӯстон азиз, бо муомила мегӯяд мешавад срочная. 185 та рақамошон аст мегафон, ахираш 88 марамат кадоми дар лозима аст метавонед занг занед. ва кадоми шумо хонахар, квартирахар, заминхар бошед дар комментария нависед ки кадом территория дорад, то чанд сомона лозим аст мо ёфтем ага дар видеои оянда пешкаш мекунем. Агар ягон реклама бошад марамат рӯй кунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. шаҳраки Ваҳдат дӯстон азиз, заводи Ғишта, пеши заводи Ғишта. ҳама хел соҳибош наист. шаҳри Ваҳдат, шаҳраки дӯстон азиз, заводи Ғишт. хоб духонага квартира дӯстон азиз ки дар 4 ошуна қарор дорад, доми 5 ошуна аст, 40 квадрати метре. Сета мегӯяд балкон дорад. маҳсулоти дӯстон азиз, маҳсулоти квадраташ 40 квадрат ва сета балкон. Ремонтшам барои зиндагӣ мешавад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. 270 та бо савдои хуб мегӯяд дар назди квартира. дар комментария бисёр одамо хоҳиш карданд ки яъне мақсад ки хеле духонагае кушодак бошад, мақсад ки ҳамин ина баҳри шумо закази кардагитон. Кадоми даки лозим аст ина марҳамат рақамҳо мақсад ки намедонам мегафона чия, ахираш 44 занг занед. ва дӯстон азиз мо мақсад ки чӣ маҳсулоте ки бошад дар фурӯш мемонем. Дар мисол YouTube, дар Instagram, TikTok, мақсад Telegram группа дорем имода. Рӯй кунед реклама мекунем, рақамҳои ба реклама кардам 885 12 20 20. ин буд навори имрӯзаи мо.